ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам дар бозори Корвон қарор дорем. духтарако навори имрӯз аст анами намуд платьёи фасонаки необычни гарма, как духтаро аллакай сезони ҳами киртоя. духтаро суруға бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза. духтарако магазини шишагӣ, магазини 111 доставка низ доранд. духтарако ин платьё ки мондам духтаро савдогар занакай доставчикшон занакай метавонед дар WhatsApp рӯи экран бидан нависен. нархои духтаро да ҳама ҷо 230 сомон, да иҷо 190 сомон духтаро. нашоти доставка дар WhatsApp метавонед нависен духтаро. духтарако и платьёра хушругиша бинин ҳамихе нархошон дастрасай. ё материалшон маечния анам хели коракои дасти дорад, да ҳама ҷо 350 сомон, да ин мағоза бошад духтарако 180 сомон. материалшон чуноне ки гуфтам маечни оснакошон манже дорад, ани хели украшения дорад духтарако. Аям да расветка, аям да расветка. Ия материалш ҳам хем мулоима ки хушрай. Иям да расветка дорад 48-58 ям. Ай 48 размер ҳастай. нархои ҳар душонам, ҳар ду комплектуман 180 сомони. размера чуноне ки гуфтем ай 48 размер дорем духтарако. ин оснакои иш ин намудай бо платьяи дароза, куртаи холигӣ. ишон ҳам хеле украшения дорад. сангошон тигри задаги фасонак духтарако. доставка чуноне ки гуфтам доранд духтаро. нашоти доставка маълумоти бештара ай WhatsApp рӯи экран бида мегирен духтаро. духтарако бо ини хеле платьяи фасон барои модаро омадагиай кушодак материалошон бо ҳам хеле мягкӣ хушрувак. ин материал духтаро резинкай ё тоза турецкиян духтаро. нигоҳ кунед иш маечния духтарако. ишам хушрувакай. размерои 48-58 ай ида тарасветкай духтаро. айрам да тарасветкай. ирам ҳамашон хулоса 48-58. нархи ҳамаи ҳами як хела 250 сомони духтарако. пешошон ам хеле украшения дорад. остинашон духтаро ам хеле обычне. размеро турки мешада. размеро турки буда духтарако. бо нашоти размеру ваяшон ай WhatsApp мегирем маълумот. ин ё духтарако ангоркай. ирам ам хеле гармакай. се тарасветка дорад 48-58 размер ҳастай духтарако. духтарако даиҷа бони хеле кардиган омадаги ёрам ҳам хе фасонак материалошон мягкӣ духтарако. 48-58 размер 46 ам доштай. ай 46-56 размер ҳаст духтарако. ё киса дора анам хеле замок дора. метавонед как абая кардиган пушен, метавонед ай тагиш платья пушен, замокша кушода муне. ҳар ду варианто 220 сомона. ҳар ду вариантора как абая как платья мақсад замокто маҳкам карда пушта метавонед. ай тагиш платья пушта метавонед как абая месел хел духтарако. нахлоса вибр дар дасти шумо ҳай размеро ҳастай. и ҳам сабз доранд духтарако, ҳам коричневе. гуфтам пеша ки бо аделне сродни партия WhatsApp савдогарда менависен. нархш 220 сомон духтаро.